ина меган аканеста агар мошине ки якдаста боша ина хечибе ки якдаста бачо тех паспорти ҳамун 2013 сол гирифтаги дӯстони азиз мошини якдастае 2 рӯз пеш документи сол накардаги 12 моҳи пурра мошин бензини холӣ газ задаги нест дӯстони азиз мошин люкдор абс свети смарак аҳмада свети беҳтарин бачо 4 та балонои пачка мондаги чашко заводской бе ягон варид ина дӯстони азиз бо буксировка ҳам дорад ози бачо бо нишонто метавонед бо нарша мега нархи дастрас карди мошини срочняга ина тамошо кунед бачо обшивка тозакай дӯстони азиз чихол надора латтои хич агар хоҳед намешӯед мекунед чихол мекашед ки то нормалния ки мошини навачашам дӯстони азиз торпедо ҳамаш тозакай ина мармат дӯстони азиз коробка механика май самофетошам зур ҳамаш қоидави дӯстони азиз люкам дорад люки электрони бачо мармат мақсад ки мошин ягон ҷош кор надорад тап тозаи хушрака балло киса пачка дӯстони азиз ҳар чорош ина дӯстони азиз подфонои такшам кор мекунад ҳамаш ина мармат мошинчаи хушрӯи баъзе одамое ки айраҳи дур занг мезананд илтимос ба телефон савдо накунед бачо мошина бинай пеш бинед ки чизе нест ки шумо ба телефон чанд мешавад гуфта мисол савдо кунед бед мошина пеш бинед хай ягон чи муомила карда метавонанд кунанд дӯстони азиз дига кунед мошин бензини хоҳад чашкош беварита люкдор абета балонош пачкай мошин бигем ягон расход надорад агар ягон мелиш агар барои ихтимом кида мекунед хоб нархи мошин 32000 сомон аст бо ягон сум муомила мешавад мошин дар шаҳри бухтар ноҳияи кушронионда қарор дорад 32000 сомон бо муомила мешавад хай ихтимом медонед ки документҳои ҳамин ози чанд сум қариб 3000 шуд агар бовар кунед ҳамин документош мошин дар шаҳри ноҳияи кушронионда ҳамаш кадаги қоидавия ина марҳамат бачаҳо биёед мошина пеш бинед савдо кардагирам марҳамат срочна